Сағира биги дега. Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. Дӯстон, агар ба шумо доруҳои гиёҳӣ бо сифати баланд ва нархи дастрас дар кор боша, пас мо ба шумо беҳтарин ширкат Шифофарморо тавсия медиҳем. Доруҳо барои шахсони хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои хароб ва фарбеҳшавӣ, ришу мӯи сарбарорӣ, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо ва боз бисёр дигар доруҳои гиёҳии босифат. Худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. Ҳамин гуна дӯстон, шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меорен ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. Менеҷери машҳури ММА Али Абдулазиз мегӯяд, ки одамон набояд ки Чарлз Оливейраро бо Ҳабиб Нурмагомедов баробар кунанд. Хотиррасон мекунем, ки баъди рафтани Ҳабиб Нурмагомедов аз UFC, Чарлз Оливейра чемпиони вазни сабук шуд ва айни замон 11 ғалабаи пайдарҳам дорад, ки 10 ғалабаашро фавран ба даст овардааст ва дар ду муҳорибаи охири худ рақибони пешинаи Ҳабиб Нурмагомедов Дастин Порье ва Ҷастин Гейҷиро шикаст додааст. Аммо аз рӯи суханҳои Абдулазиз, Нурмагомедов аз Оливейра дида болотар аст, чунки ӯ ягон маротиба мағлуб шудагӣ нест ва дар ҳамаи муҳорибаҳояш аз рақибони худ дида бартарии калон дошт. Ман Оливейраро эҳтиром мекунам, аммо ӯро бо Ҳабиб муқоиса карданро бас кунед. Ҳабиб ягон маротиба таслим шудагӣ нест, ягон маротиба дар нокдаун набуд, ягон маротиба хуни ӯ дар қафас рехтагӣ набуд ва боз Оливейра вазни сабукро тоза кардагӣ нест. Мо боз Бенил Дарюш ва Ислам Махачев дорем, навиштааст Али Абдулазиз. Ва дӯстон, чӣ хеле ки гап дар бораи Ислам Махачев ва Чарлз Оливейра рафта истодааст, ҳамамон медонем, ки Ҳабиб Нурмагомедов баъди турнири UFC 274 баробарои ташкилоти UFC муроҷиат карда ба онҳо пешниҳод кард, ки муҳорибаи Ислам Махачев ва Чарлз Оливейраро моҳи октябр дар Абудаби ташкил кунанд. Ва имрӯз мураббии Чарлз Оливейра Диего Лима дар ин суханҳои Нурмагомедов ҷавоб дод ва гуфт, ки онҳо зид нестанд, ки бо Ислам Махачев ҷанганд, аммо дар Абудаби не, балки дар Бразилия. Рости гап, ман фикр мекунам, ки ҳамаи чиз имконпазир аст. Мо ҳамаамон дар UFC кор мекунем, аммо ман мураббиюм, сармураббии Чарлз Оливейра, шахсе, ки оиди карьераи ӯ фикр мекунам. Барои ҳамин ман савол дорам, барои чӣ дар Бразилия не? Чарлз чемпион аст, ӯ дар ҳар як муҳорибаи худ таърих эҷод карда истодааст. Пас барои чӣ Ҳабиб оиди муҳориба бо Ислам дар Абудаби гап зада истодааст? Не, мо мехоҳем, ки Чарлз дар Бразилия ҷангад ва барои бо мо муҳориба гузарондан ба Бразилия биёен, гуфтааст мураббии Оливейра. Ва дӯстон, ман фикр мекунам, ки дар ҳақиқат Чарлз Оливейра сазовор аст, ки дар кишвари худ дар назди мухлисони худ баромад кунад. Ва инчунин худи Ислам Махачев зид нест, ки дар Бразилия бо Чарлз Оливейра муҳориба гузаронад. ин чизро худи Ислам 2 рӯз пеш эълон карда буд. Ман Чарлз Оливейраро аз соли 2019 ба ҷанг даъват карда истодаам, аммо ҳамаи онҳо метарсанд, ки ҳатто номи маро гиранд. Мо метонем, ки дар Бразилия ҷангем, асос ки ӯ ба муҳориба биёяд, навишта буд Махачев. Дӯстон, рости розигии мураббии Чарлз Оливейра барои муҳориба зидди Ислам Махачев хеле хабари хуб аст. Акнун интизор мешавем, ки ташкилот аз хафои ташкил кардани ин муҳориба мешаванд ё не. чӣ хеле ки ҳамамон медонем, топови ҷангвари UFC дар вазни нимёна Колби Ковингтон чанд маротиба ҳамватани худ ҷангвари вазни сабук Дастин Порьеро ба муҳориба даъват карда буд. аз Дастин бошад дар ин визовҳои Колби Ковингтон ягон ҷавоб надода буд. Аммо имрӯз Дастин Порье хабар дод, ки омода аст, ки дар қафас бо Колби Ковингтон вохӯрад. Порье ба Колби рӯзи 3 июл дар турнири UFC 277 муҳориба пешниҳод карда истодааст. Колби Ковингтон, рӯзи 3 июл, ман визови туро қабул мекунам, навиштааст Порье. хотиррасон мекунем, ки Колби Ковингтон охирон муҳорибаи худро зидди Хорхе Масвидал гузаронида бо қарори доваро ғалаба ба даст оварда буд. Дастин Порье боша охирон муҳорибаи худро зидди Чарлз Оливейра гузаронида бо тариқи сабмишн шикаст хӯрда буд. дӯстон, шумо чунин муҳорибаро дидан мехостен ё не? Ва агар ки чунин муҳориба баргузор гарда, ба фикри шумо кӣ ғолиб шуда метавонад? ҳатман фикротонро нависен, дар канал обуна шавен, то боздид хонободу сарбаланд бошен.